Успеть ки, биё, ами акция харидорӣ ки. Телефонҳо а 1500 рубл, 1500, 1000 рубл дар магазини мо арзон шидагиянд. Именно ай Самсунго, Самсунгои А05, Самсунгои А15, 25, 35, 34, 55, 54 а 1500 рубл, 1000 рубл, 500 рубл арзон шидагиянд. Успеть ки, бихар. Телефонҳо потоки нав омадагиай. Чӣ хеле гуфтем, биё, ами А14 сар кунем. А14 як вақт набуд, где-то ду дона, се дона овардагем. Кадом ки, мисол, А14 дар корай, пешай А15 А14 баромадагиай. Кадоме ки, мисол, А14 мехоҳӣ, ина, пожалуйста, се донаи дига мондагиай, успеть ки, бихар. Ва телефонҳои нав бошанд, телефонҳои Tecno Camon 30 омадагиан. Ҳозир ман каучама бигирем. Инҷа телефонҳои Camon 30 омадагиан, се чор намуд расцветкаш. Ва ҳозир мебинем, ки кадом расцветкошанд. Рости гап, ман намедонам ин цвет чӣ цвете, не ки навистагие ки цвети Edition, Edition. Хай, ҳозир мебинем, ки Editionш чӣ хели цветай. Так, цвети Edition, телефон худаш биридагӣ будай. Так, телефони Camon 30, телефон поколение Tecno ай. Tecno Camon 21 вақт буд, ҳозир боша Camon 30. Телефона дизайнша бинед, чӣ хел дизайн бировардагиай Tecno. Чорта камера дора, яксаду чанд мегапиксела камераш. Камераш 50 мегапиксели стандартай. Оперативный вайш, батарейкаш боша 5000 мАч, 70 ватта быстрая зарядка дора. Дизайнша би, чӣ хел чёткий ай. Фонарикш боша ам тарафи камераошай. Телефонҳо мешаванд 8 ба 256, 128 тага мешаванд. 8 плюс 8 будай буваяш. Оперативный памяташ 8 плюс 8, яъне 16 ба 256 ай. И боша цвети Edition, яъне цвети Green меганира. Ва мебинем, ки бо кадом цвето ай Camon 30 омадагӣ ай. Так, як та дигаша мекушоем. Цвети, так, цвети Brown. Браунш, ба фикрам, ки orange, яъне англискати, русикати оранжевый мешава. Так, ҳозир мебинем, оранжевиш чӣ хели цветай. Инами цвети оранжевишай. Дизайн шаби чӣ хел чёткий ай. Чӣ хеле гуфтем, телефон 50 мегапиксел стандартная камера дора. Телефон экранаш AMOLED да, 120 герц кор мекунад, дюйму 6,8 ай, дисда нормальный хоб мекунад, 70 ватта быстрая зарядка дорад. Ва и боша, и буд телефони Tecno Camon 30. Так, нархошон дар телеграм каналам нависондагия есть, чун метавонед, ки дуро бинен. Ва Самсунгои A34 омадагия. Samsung нархш дар магазини мо 23 ҳазор рубл буд. Представьте, ки ҳозир 21 ҳазор то 22 ҳазор рубл шидагиай. Успеть кунен, бихаред. Samsung A34 фақат памяти 6 ба 128 мешава, 156 продажа полный тамом шидагиай. Иҷа боша Samsung-ои акция кардаги мо, Samsung Galaxy A05 ан. Телефон телефони бюджетный ай, майдача. Барои дар байни телефонҳои Samsung ҳама телефонҳои, мисол, арзон, ҳамин телефонҳои ай 10 000 то 10 500 рубл мешава. Телефон памяташ 64 мешава ва 128 гига мешава. И буд телефони Samsung Galaxy A05. Телефони навомадагии дига Oppo меган. Телефони Oppo мепурсидан бачаҳо. Ҳастай Oppo A18, ҳастай A17, ҳастай A58, ҳастай 78 меган баромадагай. Рост дига ман хеле надидам. И бошад телефони Oppo A18. Телефон, и телефонам бюджетный ай. Ман намегум, телефон масалан қимат ай. Телефон телефони бюджетный ай, арзон ай. Телефон арзон ай, ҷои зарядкаш Type-C ай, 90 герц экранаш кор мекунад, 5000 мАч батарейка дора. И гуфти гапҳо, ай 256 гига сар мешавад, то 1 терабайташам мешавад, агар ки заказ кунед. Телефони Oppo A18 инам хеле дизайн дорад, цвети блуша, цвети голубой цветаш. Ва и буд телефони Oppo A18 буд. И телефонам мемонем. Так, телефони Oppo A18 мемонем тараф. Телефон барои навигатор, барои PUBG, барои, мисол, бозӣ, 8 ба 156, 12 512 мешава. Poco X6 Pro. Хай, дизайнша хато медонед, ки чӣ хеле ай. Телефон цвет сия ва сафедиш мешава. Телефони бюджетный Redmi, Redmi 12C мешава, память 128 ва 64 мешава, цвети сиёҳ ва цвети кабуд шастай. Метавонед, ки харидорӣ кунед. Ва телефонҳои бюджетный дига боша, Redmi, Realme S51. S51 любой цвет омадагиай, память 128 ва 256 омадагиай. И телефон, мисол, соли гузашта баромадагианд. А телефонҳои соли гузашта, мисол, Redmi Note 12C, Note 12S охи омадагианд. Телефон, чӣ хеле гуфтем, процессор игровой ай, майдача телефон ай. Телефон пешаи Redmi 13, яъне ки соли гузашта баромадагия. И телефона 104 дона успеть кардагием. Кадоми дар мисол ҳам телефон бисёр мепурсиден, маъқул буд, метавонед, ки харидорӣ кунед. Ва телефони уҷедниҳои дигар байни Infinix шуда, телефонҳои Smart 8, Smart 7 мебошанд. Се чор дона дигар ин телефонҳо овардагем. Телефонҳо 7,5 ҳазор рубл то 8,5 ҳазор рубл мешаванд, метавонед, ки харидорӣ кунед. Ва телефони навбатӣ боша телефони Itel A70. Телефони Itel A70, дар видеои гузашта гуфта будем, ки ин телефон потоки ахиронаш омадагиай. Телефон беҳад камёб шудагиай. Дарани ҳамин мисол, ака мо Москвада савдо кардастем, телефон камёб шудагиай. Телефон дар магазин, дар бисёр дигар магазинҳо, ҳама ҷо буд 8,5 ҳазор рубл. Ин телефон нархи ҳозираш 8990 рубл шудагиай. Телефон қимат шудагиай, 490 рубл қимат шудагиай. Бародаро, кадом ки заказ карданиай, потоки ахиронай, ягон 25-30 дона мондагиай, метавонед, ки харидорӣ кунед. Ҳамаи телефонҳо дар магазини Реалфон, рақамҳо дар болои экран. Доставка даруни Москва, доставка дигар шаҳри Россия ва доставка шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон ҳастай. Магазини Реалфон, ҳамаи моделҳои арзон.